андози воситаи нақлиёти худро ҳисоб карда метавонед. киё аз пардохти андоз аз воситаи нақлиёт озоданд? агар дар ин бора маълумот надоред, пас барномаи навбатии моро пайгирӣ намоед. автомобил, мотоцикл, мотороллер, автобус аз ҷумлаи объектҳои андозбандӣ ба ҳисоб мераванд. новобаста ба корношоямии воситаи нақлиёт ва бо сабабҳои гуногун истифода нагардидани он, инчунин дар қайди давлатӣ набудани воситаи нақлиёт, андозсупоранда уҳдадор аст андоз аз воситаи нақлиётро пардохт намояд. манбаи андоз аз воситаҳои нақлиёт иқтидори муҳаррики воситаи нақлиёт мебошад, ки бо воҳидҳои қувваи асб ё воҳиди истифодаи қувваи барқ ҳисоб мешавад. меъёри андоз бо фоиз нисбат ба нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҳисоб карда мешавад. вобаста ба иқтидори муҳаррики мошин меъёри андоз бо фоиз зиёд мешавад. барои мисол, агар иқтидори муҳаррики мошин то 250 қувваи асб бошад, меъёри фоиз 7.5% аст. агар аз 250 то 300 қувваи асб бошад, меъёр 10%. ҳамин тавр бо зиёд гардидани иқтидори муҳаррик меъёри фоиз афзоиш меёбад. барои дурусту дақиқ ҳисоб намудани андози нақлиёти хеш ба сомонаи кумитаи андоз ворид гардида, бахши андоз аз воситаҳои нақлиётро интихоб мекунем. навъи муҳаррикро интихоб карда, иқтидори муҳаррикро ворид ва тукмаи ҳисобкуниро пахш мекунем, ки натиҷа пешниҳод мегардад. андоз аз воситаҳои нақлиёт на дертар аз муҳлати гузаштани ба қайдгирӣ ё муоинаи техникии ҳарсолаи воситаи нақлиёт пардохт карда мешавад. тракторҳо, комбайнҳои муҳаррикдори ғалладарав, пахтачин ва махсус, ки дар соҳаи кишоварзӣ истифода мешаванд, автобусҳо ва троллейбусҳоеро, ки корхонаҳои нақлиёти автомобилии истифодаи умум барои мусофиркашонӣ истифода мебаранд, воситаҳои нақлиёти тиббии махсус, воситаҳои нақлиёти ҳарбии махсус ва техникаи ҳарбии махсуси ба ҳисоб гирифташуда аз андозбандӣ озоданд. маъюби гурӯҳи 1 ё 2, ҷанговари интернационалист, иштирокчии рафъи оқибатҳои фалокати нерӯгоҳи барқии атомии Чернобил барои як мошини сабукрав, ки агар моликаш ба ҳисоб равад, андоз намесупорад. иҷозат барои истифодабарии воситаҳои нақлиётии сиёҳшиша ва хира ба номгӯи андозҳо ва пардохтҳои ҳатмии буҷети давлатӣ шомил шуда,ниҳоди масъул раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилӣ ба ҳисоб меравад. агар маълумот бароятон наву муфид буд, лайк гузоред ва ба дигарон фиристед.